Даҳо сокини деҳаи Хоҷаалои Исфараи Тоҷикистон ва Куктош аз Ботканди Қирғизистон дар нимаи дуввуми рӯзи чаҳоршанбе дар назди маркази тақсими об ҷамъ шуда барои насб кардани як дурбини назоратӣ аз тарафи Тоҷикистон муноқиша карданд. Сабаби сар задани ин муноқиша насби дурбини назоратӣ дар назди маркази тақсими оби Галавной аз сӯи Тоҷикистон шудааст. Бо насби ин дурбин Тоҷикистон мехоҳад ҷараёни тақсими баробар ва одилонаи обро назорат кунад. Дар ин ҷо ҷониби Қирғизистон қаблан чунин як дурбини назоратиро насб кардааст, аммо бо насби дурбин аз ҷониби Тоҷикистон Саратбонони қирғиз мухолифат карда талаб намуданд насби дурбин хотима дода шавад. Шоҳидон аз ду ҷониб садои тирандозиро шуниданд. Тавре ширкатдорони муноқиша гуфтанд, дар натиҷаи сангандозӣ чанд нафар аз ду тараф захмӣ шуданд. Хабарнигори бахши қирғизии Радиои Озодӣ низ аз маҳалли ҳодиса гуфт, ки сокинон ба тарафи якдигар санг андохтанд. Як мақоми деҳаи Хоҷаало гуфт, то ҳодиса соати 3 баъд аз зуҳр оғоз шуда тақрибан 3 соат идома кардааст. Дар натиҷаи сангандозӣ ба гуфтаи сокинони Хоҷаи Ало 15 нафар аз сокинони ин деҳа захм бардоштанд. ҷониби Қирғизистон аз захмӣ шудани 2 нафар аз сарашон гузориш медиҳанд, ки ба беморхонаҳо интиқол дода шуданд. Мақомоти Тоҷикистон то кунун ин ҳодисаро тавзеҳ надоданд, аммо шоҳидони айнӣ мегӯянд ҳоло вазъ ба эътидол омада, сокинони ду ҷониб пароканда шуданд. Қаблан рӯзи 7 апрел дар марзи Исфара ва Боткан миёни шаҳрвандони ду кишвар бар сари тақсими об баҳс рух дода буд. Он замон кормандони идораи оби Боткан дар ҷамоати Оқсой бо созии маркази асосии обтақсимкунӣ дар дарёи Оқсуро оғоз карданд, аммо марзбонони тоҷик талаб намуданд, ки корро қатъ кунанд. Дар ҷамоати Ворух ба Радиои Озодӣ гуфтанд, аз ин қабл рӯзи 22 апрел намояндагони идораҳои оби се кишвар Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон дар вилояти Фарғона масъалаи тақсими об аз маркази Галавнойро баррасӣ карданд, аммо ҷонибҳо бар сари тақсими об ба мувофиқа нарасиданд. Ин нахустин муноқишаи сокинони атрофи маркази тақсими об набуда дар моҳи январи соли 2014 байни Тоҷикистону Қирғизистон даргирӣ сурат гирифт ва дар он ҳодиса аз ду тараф 9 кас маҷрӯҳ шуд. Маркази тақсими обро солҳои 60 сохтаанд.